Тони, рекорди Ҳабиб аҷоиб 28-0. Вақте ки ту муҳорибаҳои ӯро тамошо мекунӣ, ту чиро мебинӣ? Хатогие ки дигаро кардан ё ин ки камбудӣ дар малакаҳо? Ту ин дафъа чӣ кор мекунӣ? Давай ӯро ба нокаут рой кӯ. ин дафъа ман спарринг карданем. Ман аз замони тиббау спарринг кардагӣ нестам. Чӣ? шумо ин чиза хитон медонем. Ба фикр ман ягона шахсем ки ин кора кардагиам. Хулас ман спарринг мекунам ва барои ман ҳамкор дар кора. Барои ҳамин резюметона ба почтаи ман равон кунем. Бестен, ту задани гӯштингирҳои мактабхона дӯст медорӣ, онҳое ки барои мусобиқа тайёр мешаванд. дар ёд дорӣ як ҳафта пеш ту дӯст медорӣ маҷбур кунӣ ки бехонаҳо аҷманӣ кунанд танҳо барои прикол. ман ай ту зарба дар шикамат қарз дорам, а ту ай ман аҷмане. вақте ки ту бой медиҳӣ, ман ин чиза ай ту мепурсам. Тони, барои чӣ ту хела вақти зиёд спарринг накардӣ? Проблема дар саломатия ё ин ки нақша ҳамихела? ман ҳис кардам ки бисёр малакаҳоро ёд гирифтам ки онҳоро бояд дар ҷанг истифода барам. Не ки нақша барои муҳориба ҳаст ва ман ай рӯи нақша кор мекунам. ва боз отай ман бо ман нестай. маро ягон кас роҳбарӣ намекунад. ҳабиб, ҷанг бо Конор ба ҳаёти шахсӣ гузашт ва ту хости ки ӯро дар қафас ҷазо диҳӣ. Ба назарам муҳориба бо Тони ҳам ҳамон гуна шудесай. Ту ҳамон гуна ҳиссиёт дорӣ пеш аз ин муҳориба? Не, вақте ки ту ба қафас медароӣ, ту набояд ки эҳсосотӣ бошӣ. баръакс, ту бояд ором бошӣ. ту бояд аз рӯи нақша кор кунӣ. вақте ки ман ба қафас медаром, ман ҳаракат мекунам ки лаззат барам. мада маъқуле вақте ки ман рақибам монда мекунам, мезанам. аз рақибои дигар дида бо Тони ин кора кардан каме душвортар мешавад. не ки кӣ медона, мебинем. 18 апрел саҳнаи хеле калон мешавад барои вазни сабук. барое ки кадоме дар ин ҷанг ғолиб шавад, бузургтарин ҷангвари вазни сабук дар таърих мешавад. ман ба худам ва малакаҳои худ боварӣ дорам. ва танҳо як чиз маро камтар зиқ мекунад. ин бача аллакай пирай. танҳо ҳамин чиз. аллакай 36-37 солаҳай. вақте ки ман ӯро мезанам, одамо мегӯянд: о, Тони пир буд. вақте ки 21 солаҳо мара зананд, ана ҳамун вақт баъд гап зан. ҳозираста ту бо мактабхонҳои 12 сола машқ кун. мефаҳмед, ҳатто 36 сол ин аллакай бисёре барои вазни сабук. мо дар вазни вазнин ҷанг намекунем ку. ҳамин мусафетра мезананд. мебинем. ба ҳамаи ҷангҳои шумо нигоҳ нокарда фикр мекунам шумо дар қадди кӯча розием ки бо якдигар ҷанг кунем, барои ғолиб шудан, барои якдигарта задан. ин бача хулигана, не ки ин ягон маротиба дар кӯча ҷанг кардагӣ нест. ӯра ягон бор ба яшики мусор ё ягон чизи дигар задагӣ нестанд. гӯш кун ачкӣ. дар ҷанги кӯча ма тура мехӯрам, фаҳмидӣ? ту кӣ? ту ягон маротиба ҷанг кардагӣ нестӣ. ту американцӣ. американцо дар кӯча ҷанг намекунанд. ман аз кӯҳистон ва дар ҷанги кӯча ма тура мехӯрам. шумо ҳаматон американсен, чӣ ба шумо ба ин мухлисӣ мекунед? онҳо медонанд ки ман куҷоям. дар ҷанги кӯча ма тура мехӯрам. ту чӣ гуфтеси вабше? бачаҳо ин муҳорибаро 5 маротиба ташкил карданиянд ва шумо дар омодагӣ чира иваз мекунед? Тони, якм ҷавоб те илтимос. ягон чиз. чӣ коре ки ӯ мекунад, мара хавотир намекунад. ту оиди ман хавотирӣ. ба ман оиди худам хавотирам. ман списка дорам. якм, дуюм, сеюм раунд. дар ҳама ҷангҳо то UFC ӯ 2 раунд ҷангидагия. дар иҷа профессионални варзиш ва барои маълум кардани ғолиб бояд 3 раунд бошад. дуруст? ман намедонам онҳо дар хонашон ба чӣ кор машғуланд. не ки дар мо ҳамаи чиз дуруст аст. медонӣ, ту просто дурӯғ гуфтеси. ту дар ҳақиқат оиди малакаҳои ман хавотир нестӣ. албатта мара қаҳрам кард, барое ки ту дурӯғ гуфтеси. ина ман ҳама вақт рақибома меомӯзам. вақте ки ман бо барбоза меҷангидам, ман аз зонуҳои ӯ хавотир будам. вақте бо Конор меҷангидам, оиди зарбаи дасти чапи ӯ хавотир будам. бо дастин? касоне ки фикр мекунед ки ман дар сари ӯ ҷо шудам, дастотона бардорен? Не. барои чӣ ту пояста партофтӣ? кани пояси мара те? ана и пояси настоящая. ай хита ту метонӣ монӣ. ана и пояси настоящая.
пояси ту бар зидди пояси ма. Пояс тамон, ҳозир мон пояста. Пояси ту бар зидди пояси ма. И пояс ранги одами дар таги ачки буда фальшивия. Чӣ ба ачкиёта намегирӣ? Ту да ачки чӣ дар кора? Ачкиёта гир. Ту дастдорӣ гир кани ачкиҳома? Ту ранги поясат фальшивӣ ва ту и чиза медонӣ.